салом мухлисони барса, бархе аз подписчикони мо пешниҳод доранд ки мо дар канали барстратежӣ дигар дар бораи Месси ки акнун бозингари дастаи дигар аст нагӯем. Ман албатта шуморо мефаҳмам, аммо аввалан ки Месси як ҷузъи ҷудонашавандаи Барселона аст ки 17 сол инҷо бозӣ кардааст. Дигар ин ки ӯ барои муваффақияти барса бениҳоят хизматҳои бузург кардааст ва ҳам хабаре ки ба худи барса тааллуқ дошта бошад, чаро онро нагӯем. Аммо ба гуфти бобои ғулом, ҳамин бинӣ чизи ганда аст, аммо онро канда партофта намешавад. Хулас хол нохо моро гоҳ-гоҳ лозим меояд ки дар ин бора бигӯем ва имрӯзам истисно нест. Мо ҳатто дар бораи салфеткае ки ҳини конфронси матбуотӣ Месси оби чашмашро тоза карда буд хоҳем гуфт ва ҳам дар бораи мактуби Бартомеу ба Лапорта ва қайди ном шудани Депай ва Гарсия ҳам ду хабари дигарро дорем ки шуниданашон аз фоида холӣ нест. Агар омода бошед, пас рафтем. Дӯстон, Ла Лига баргашт ва акнун Барселона рӯзи якшанбе соати 21:00 ба вақти Москва дар майдони Камп Ноу Реал Сосиедадро пешвоз мегирад. Дӯстони мо аз 1x дар ин бозӣ коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Агар шумо то ҳол регистратсия накарда бошед, то бахтатон баландӣ кард. Зеро махсусан барои обуначиёни канали мо бо промокоди барстратежӣ барои нафарони нав то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт ҳамчун бонус туҳфа мекунанд. Ссилкаи Бози дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Месси бозингари ПСЖ аст, аммо Барселона аз ӯ 52 миллион евро қарздор аст. Бояд гуфт аслан ин навъ пуле ки Месси бояд барои садоқат ба клуб мегирифт, балки маоши ҳаққи ҳалоли ӯ аст ки ҳанӯз аз соли 2020 боқӣ мондааст. Гап сари ин ки соли 2020 вобаста ба кризиси ба амал омада, Барселона аз бозингарони худ хоҳиш кард ки аз як қисмати маоши худ гузаранд. Он замон Месси ва дигар бозингарон ба хотири дастгирии клуб ин корро карданд, аммо имрӯз Барселона лозим аст ки ҳатто ба бозингароне ки аз даста рафтанд ин пулро пардохт кунад. Бар тибқи шартномаи 4 сола Барса мебоист ба Месси 284 миллион евро пардохт мекард, аммо ин акнун мавзӯи дигар аст. Айни замон ҳуқуқшиносони ҳар дуи ҷониб роҳҳои пардохти қарзи мондаи Барселонаро ҷустуҷӯ доранд. Барселона тасмим дорад ин қарзро таи 2 соли оянда ба Месси баргардонад, аммо ман аз он метарсам ки таи 2 соли охир ин қарз гардонда намешавад ва боз Месси ба Барселона бармегардад ва дарҳам бар ҳамин нав пайдо мешавад. Вале ин тахмин асту эҳтимол. Ҳақиқати воқеӣ бошад ин аст ки Барселона аз Месси 52 миллион евро қарздор аст. Собиқ президенти Барселона Хосе Бартомеу сиёсати пешгирифтаи президенти феълии Барса Жоан Лапортаро танқид кард. Ӯ дар як нома 10 банди айбдоркунии Лапортаро баён карда, аз ҷумла гуфтааст ки дар ҳамон мушкилоти молии имрӯзаи Барса маҳз Лапорта гунаҳгор аст. Ба гуфти ӯ ин тобистон роҳбарият бояд бозингаронро ба паст кардани маоши худ як бори дигар розӣ мекунонид, вале онҳо ин корро накардаанд. Бартомеу инчунин гуфтааст ки чанде аз бонкҳо хостанд ин мавсим бо Барселона ҳамкорӣ кунанд, аммо аз ҷониби роҳбарияти Барса ҳамовозӣ наёфтанд. Ба андешаи президенти собиқ аз ин ҳамкориҳо Барса 270 миллион евро бурд мекард ки ин маблағ сарбории молии дастаро сабук мекард. Бартомеу инчунин таъқид кардааст ки Лапорта бояд натиҷаи санҷиши молиро ки гӯё дар даврони ӯ ба хатогӯи ҷиддӣ роҳ дода шудааст ба маҳзари он барорад. Ана ҳамин хел рафтани Месси ҷанги ду президентро ба дунбол овард ки худо аз оқибаташ нигаҳ дорад. Шояд бархеҳо ба шӯҳрати кайҳонӣ доштани Лионел Месси ба чашми шӯба менигаристанд, аммо баъди рафтани ӯ аз Барселона рӯшан аст ки воқеан ҳам ӯ яке аз машҳуртарин одамони сайёраи замин мебошад. 500 000 лайк гирифтани гузориши мустақими конфронси матбуотии ӯ гувоҳи гуфтаҳои болост ва акнун як хабари нав ки марбути конфронси матбуотии хайрбоди ӯ дар Барселона мебошад. Мо ҳама шоҳиди он будем ки Месси қабл аз оғози суханронии худро дошта натавониста гуфти кампини назокат хело қазоқгирия кард. Албатта Лио ҳамчун як одами маданӣ оби чашми худро бо чизе пок мекард. Ана ҳамин чиз ба истило як салфеткае буд ки Месси онро дар сатили партов партофт. Акнун ана ҳамин салфеткае ки Месси бо он оби чашму бинии худро пок кард дар ауксион ба фурӯш гузошта мешавад ва ба он омода бошед 1 миллион нарх гузоштанд. Ана инро бузургӣ мегӯянд, гуфти бобои ғулом, аммо инаш ҳам дарди ба хайр. соҳиби феълии ин салфетка ки ба гуфти ӯ 20 ба 20 сантиметр дарозию паҳноӣ дорад, дар худ оби бинии Мессиро нигоҳ доштааст ки дар оянда метавон онро барои насли сунъӣ гирифтан истифода кард. Акнун бовар кардед ки ҳамин мардаке ки дар Барселона пачка гол мезад, одами сайёраи замин набудааст. Ҳамин дирӯз буд ки як хабаре паҳн шуд ки Барселона бозингарони нави худро қайди ном карда наметавонад. Иллаташ бошад ба ҳама маълум, ҳамон иллате ки натавонистанд Мессиро қайди ном кунанд. Ин хатар аслан ба Мемфис Депай, Серхио Агюэро, Эрик Гарсия таҳдид мекард. Аммо ин субҳ хабар аст ки ба ҳар сурат Барселона имкони ду бозингари нави худро номнавис карданро дорад.
хушбахтона барои куман ин ду нафар Мемфис Депай ва Эрик Гарсия мебошанд ки қарор аст то шоми шанбе номнависӣ шаванд. Агар Барселона то рӯзи якшанбе онҳоро қайди ном кунад, пас ҳардуи онҳо имкони дар бозӣ бар муқобили Реал Сосидад баромаданро пайдо мекунанд. Қайди ном кардани Серхио Агуэро бошад чандон мушкилӣ ба бор намеорад, зеро бар тибқи қоидаҳои мавҷуда даста бозигароне ки ҳамчун агенти озод ба даста гузаштанд метавонанд баъди оғози чемпионат низ номнавис кунанд. Хайрат, як қоида ба фоидаи Барселона кор мекардааст. Ана ҳамин хел гапу корҳо. Умедворам хабари охирин таби шуморо хеле болида кард. Агар табатон хуш шуда бошад, пас мондани як лайк ва навиштани андешаҳоятонро фаромӯш накунед. Барои имрӯз бас. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.